салом мухлисони бузургтарин бошгоҳи ҷаҳон Барселона. баъди ба истеъфо рафтани Роналд Куман, Барселона аз пайи ҷустуҷӯи мураббии нав барои даста аст ва эҳтимолан сармураббии дастаи қатарии Ал-Сад ва собиқ легендаи Барселона Хави Эрнандес ба наздикии сармураббии Барселона мегардад. Якчанд хабар доираи ин мавзӯъ бароятон дар видеои имрӯза пешкаш менамоем. Рақобатҳо дар топ-5 лигаи Аврупоӣ идома дорад ва 30 октябр моро як қатор бозиҳои ҷолиби интизоранд. Барои шавқвартар кардани тамошониҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин обуначони навро бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. طبق خبرهای آخر جبرانپولی خاوی هنگام قطع کردن شرطنامه آنها 1 میلیون یورو را تشکیل می‌دهد و اگر خاوی سرمربی بارسلونا گردد خودی خاوی یا که بارسلونا باید به الصد 1 میلیون یورو پرداخت نماید. دسته قطری آماده است که رایگان و به جبرانپولی به خاوی اجازه دهد که دسته را ترک نماید، اما با شرطی که او دو بازی دیگر انیق‌ترش تا 3 نوامبر که در این روز چمپیونات قطر پر را به انجام می‌رسد سرمربی الصد باقی ماند. ҳамагон мехоҳанд ки ӯ мисли гвардиола боз барселонаи бузургро баргардонад, аммо на ҳама бозингарони бузург мураббии бузург низ шуда метавонанд. худи Роналд Куман, Терри Анри ва Андре Пирло ин гуфтаҳоро исбот карданд. хави мусобиқоти ла лигаро ҳамчун бозингар ба дараҷаи олӣ медонад, вале ҳамчун мураббӣ таоман дар Аврупо таҷриба надорад. ба ҳар ҳол рекордҳое ки дар чемпионати Қатар гузошт ва бозие ки ӯ байни бозингарон ҷорӣ кард метавонанд кафолат диҳад ки Барселона аз омадани хави аниқ бадтар намешавад. ба услуби тики-така баргаштани Барса аллакай пешравӣ дар мавсими имсола мегардад. маълум гардид ки дар сурати сармураббии Барселона гаштани хави ӯ бозии аввалашро кай мегузаронад. дебюти ӯ дар бозӣ бо Селта ки рӯзи 6 ноябр баргузор мегардад дар назар аст. тибқи хабарҳо ӯ ҳайати ёрдамчиёни худро аз Ал-Сад бо худ меорад ва шумори онҳо то 6 нафар аст. то 6 ноябр Барселона ду бозӣ мегузаронад бо дастаи Алавес дар ла лига ва бо Динамо Киев дар лигаи чемпионҳо. сармураббии муваққатии Барса дар ин бозиҳо сармураббии Барселона Б Серхи Бархуан мегардад. замони Пеп Гвардиоларо низ таъҷилан аз Барселона Б оварда буданд то замони мураббии мувофиқ ёфтанашон ва ҳоло бошад ӯ яке аз беҳтарин мураббиёни ҷаҳон маҳсуб мешавад. фикр намекунам ки бо Серхи Бархуан низ ин гуфтаҳо такрор мешаванд, аммо то омадани хави ӯро низ санҷидан варианти хуб аст. вале Лапорта бояд хавиро 5 моҳ пеш таъин менамуд. барои 12 миллион евроро эконом кардан ки бе ин ҳам акнун пардохт мегардад мавсими имсоларо барбод дод. маъз Лапорта барбод дод, зеро ӯ ҳангоми натиҷаҳои баъди Барса мухлисонро фиреб медоду мегуфт ки ба Куман эътимоди боварӣ дорад. аз аввали мавсим агар хави меомад мавсими имсола умед буд ки шояд барбод намеравад. умедвор мешавем ки хави акнун Барселонаро дар чоргунаи беҳтарини ла лига шомил карда метавонад ки мавсими оянда аз лигаи чемпионҳо маҳрум нагардем. хави аллакай шартҳои аввали худро дар Барселона гузоштааст ва мувофиқи он Барселона бояд ҳатман муҳофизатгари марказии суръаташ баландро ба Барселона биёрад. худи хави беҳтарин номзадро дар ин мавқеъ муҳофизатгари дастаи Севиля Жуэл Кундеро машвара додааст. ба замини хави боз мехоҳад ки трансфери Раҳим Стерлингро низ Барселона бояд ҳатман амалӣ гардонад. ба талаботи хави оиди муҳофизатгари суръаташ баланд 100% розиам, зеро мо ҳама шоҳиди он будем ки чӣ гуна Лукас Васкес голи дуюми Реалро ки чанд метр дуртар аз Гарсия буд тавонист ба нишон расонад. Араухо ҳоло ҷароҳат бардоштааст ва маълум нест ки кай бармегардад. Пике худаш ба танҳоӣ аз удаи ин кор намебарояд. ё ӯ мӯйсафед шудааст ва набероҳояш ҳангоми бозӣ ба ӯ кӯмак намекунанд ё ки сабаби сатҳи пасти бозиаш дар дигар чиз аст. омадани Раҳим Стерлинг на он қадар муҳим аст, зеро бозии Усман Дембеле ба хави писанд аст ва аз канори рости ҳамла ҳатман онро бозингари асосӣ месозад ва аз канори чап Ансу Фати бо Депай байни худ рақобат мекунанд. шояд мақсади хави дар он аст ки Стерлинг бо Ансу Фати барои канори чап рақобат намояд ва Депай бошад ҳамчун ҳамлагари марказӣ бо Серхио Агуеро. ин вариант балансро барои рақобат дар ҳайати асосӣ барқарор месозад. роҳбарияти Барселона аз бозиҳои охири се капитани даста Серхио Бускес, Жерар Пике ва Жорди Алба сахт норозианд ва метавонанд онҳоро ба зудӣ ба фурӯш гузоранд. онҳо аллакай тасмим гирифтанд ки лоиҳаи Барселонаи навро созанд. бо мураббии нав ва баъзе бозингарон бо сатҳи бозии ҳозирашон дигар сазовор нестанд ки дар Барселона бозӣ кунанд. сухани охирро дар бораи ояндаи ин се футболбоз фақат хави гуфта метавонад ки ба наздикӣ ба даста меояд. дар футбол баъзе нозукиҳо вуҷуд дорад ки то футболбози касбӣ набошӣ наметавонӣ онҳоро дарк намоӣ. на роҳбарияти Барселона ва на президент то ҳол сирру асрори бозии бад нишон додани ин се капитани даста
Барсаро ки дорои таҷрибаи калони ҷаҳонианд то ҳол нафаҳмиданд. Чаро маз се капитани даста ва се легендаи даста бозии бад нишон доданд. Ба хотир меорем даврони сармураббии Челси будани Жозе Мауриноро ки футболбозон дидаву дониста натиҷаҳои бад медоданд ки Мауриноро ба истеъфо фиристанд. Азбаски Пикеу, Албаву Бускетс чунин таҷрибаҳоро ба қадри кофӣ доранд ва диданд ки дар Барселона Роналд Куманро ронданӣ нестанд, эҳтимолан худи онҳо барои ба истеъфо рафтани онҳо сам гузоштанд, зеро ҳамаи бозингарони калидии Барселона кайҳо боз мехостанд ки ҳарчи зудтар Хави сармураббии Барселона гардад. Вале ин кори онҳо дуруст буд ё ин ки нодуруст, танҳо инро вақт нишон хоҳад дод. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Оё Хави метавонад Барселонаро ба қуллаҳои баланд расонад ва кадом бозингарон бояд аз даста пеш карда шавад? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Ба ҳамин тамом дӯстон, боре дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.